Салом ва дуруди бекунем хизмати ҳамаи дӯстон ва ҳамроҳони азиз. Ҳозир мо як UPS ҳамун упси 5 киловаттро инҷо насб кардем ва ҳамун тарзи нақшаи пайвасти ҳамин UPS-а ва чӣ гуна симкашӣ анҷом додем ва ин модели Growatt-ро чӣ гуна роҳандозӣ кунем пешкаши шумо мекунем. ва қисмати болое ки мо дорем ҳамун инвертори мо ҳаст ки ҳам аз батарея ва ҳам аз батареяи офтобӣ аз ҳамун листҳои хуршедӣ манбаъ мегирад ва поёнам агар мушоҳида дошта бошед эйтаи батарея ҳамин аст ва ин шити идоракуниш ҳам кушодагӣ мондагим то ки фаҳмутар бошад ки чӣ гуна мо симкаширо анҷом додагим. аз қисмати поёне ки дар инҷо ҳаст мо як манбаъ дорем ки сими алюминии 10 варадаги ҳастем. ин бастагӣ дорад ба ҳамон худи китобчаш, дар китобчаш гуфтагӣ буд ва автомати 50 ампера манбае ки ба дохили ҳамин блок ворид мешавад. ин аз ҳамин қисмат аст. хоб мушоҳида дошта буд қисмати боло ҳам гуфтагӣ аст, яъне инҷо инпут. агар ки инҷо нигоҳ кунед навиштагӣ аст ки инпут. хоб ва дар поёни ҳамин ҳам аст аутпут, поёнтар. яъне аз поён баромадагӣ ҳаст, яъне ин ду сим баромадагӣ аст аз мо омадагӣ аст ба дифавтомати 10 ампераи мо, баъдан ҳам релеи ҳимояи шиддат ва ҷараён ва инчунин рафтагӣ аст тақсим шудагӣ аст ба ҳамон манбае ки барои таҷҳизотҳои мо ки аз упс манбаъ мегиранд. ин қисмати пайвасти батарея аст ки бинед бо истифода аз автомат, як автомати 80 ампера, инашам ҷараёнашам бастагӣ ба ҳамон китобча омадагӣ аст ба тарафи дигари батарея васл шудагӣ аст. яъне шити идоракуниш ҳам ба ҳамин шакл аст. хоб шита мо маҳкам мекунем, баъдан ҳам давом медиҳем, рӯшан мекунем бибинем ки чӣ ба вуҷуд меорад. сарпӯши шита маҳкам кардем ва инам кушодагӣ мондем то ки муайянтар шавад ки чӣ гуна мо симкаширо анҷом додагӣ ҳастем. ҳатман фазу нейтрале ки дар инҷо гуфтагӣ аст ҳатман пайдарпайша риоя кунед. манбае ки шумо ба ҳамин модул таъмин мекунед ҳатман ки фазу нолаш ҳамун нейтралаш дуруст бошад. хоб мушаххасоти инам як бор инҷо мебинем ки чӣ мушаххасот дорад. ҳудуди 5 киловатт аст ва аз қисмати батарейшам дар инҷо як маълумоти кӯтоҳ ҳам ҳаст ки 51 волт аст. хуб манбае ки ба ин таъмин мешавад аз ин автомат буд. мо манбаъро аввал рӯшан мекунем. модулам рӯшан шид. хуб як ҳушдор дод истааст. баъданам бинед нақша фурӯзон мешавад. хуб манбаъ ҳаст аз инҷо ва батарея мегӯяд ки батарея нест. хуб барое ки мо манбаъ аз ин UPS гирем, поёнда як тугмаи дигар дорад. ҳамон тугмаро ман васл мекунам. хуб бинед аллакай барқ аз инҷо ба хона, яъне аз ин қисмати мо ҳам бинед ки барқ омад. хуб инҷо агар хомӯш кунам, бинед инам хомӯш мешавад. боз рӯшан кардам. ҳозир ин модули мо буд ки барқе ки аллакай аз манбаи мо ҳаст. ҳозир мо батареяро васл кардагӣ нестем. аз манбаи мо нақшарам бинед, агар инҷо дар нақшашам гуфтагӣ аст ки мо бевосита аз шабака гирифтагӣ ҳастем, бо воситаи ҳамин модул ба хона додагӣ. батареям чашмак зада истодааст. хуб шиддатам 218 волт. хуб меоем ва батареяро инҷо автоматшам васл мекунем. хуб батареи мо ҳам васл нашид, чунки аз инҷо ҳам як тугма дорад. хуб рӯшан шид батареи мо. инҷо ҳам бинед чашмака 100% пур аст. хуб батарея бинед инҷо пур аст, заряд нагирифтааст, аммо зарядгириро оғоз кард. бинед аз дохили модул ба батарея ҷараён ҷорӣ шуда истодааст. ба модулам кор дод оғоз кард. хуб инам 100% набудааст ва заряд гирифта истодааст.
خب این نقشش هم کاملا نوزی در عین зарядگیری باتری است. ما فرض کردیم منبع را قطع میکنیم از اینجا، ببینیم که UPS ما در اصل عمل میکنه. این منبع خروجی بود، ما منبع را قطع کردیم 212 ببینید 229 ولت 230 علاقه نقشه را ببینید. ایواز شد که علاقه از این قسمت از UPS همین مدول ما منبع ارسال شده است به خانه و جریان هم ببینید از اینجا از باتری جاری میشد به واسطه این مدل با خونه، یعنی اینجا خروجی ما را ببینید 229 ولت. این تنظیم شونده است، بعدا هم تنظیماتش انجام میدیم. این بود مدل همین گرووات که با UPS مدل گرووات چگونه سیم کشش بود و چگونه هم ما اون راه اندازی کردیم و همش هم اینجا واضح هست. فقط همون مشخصاتی که در اینجا هست حتما رعایت کردن در کار، فاز نیوترال و مثبت منفی باتری و این چنین اتومات ها با جریان های معینی که در اون کتابچه‌اش گفتگی است، همش هم در کتابچه گفتگی است. و این مدلی که ما اینجا گذاشته هستیم برای حمایت شدت و جریان فرض کردیم این استعمال کننده که از من هستند از یک جریان زیادی باید عبور نکنند یا که شدت یگان کم که فرامد حتما این مدل هم خاموش میکند. مثال باتری ما باتری ذرات شکر پایین فرامدگی باشد، مدت شدت 200 ولت اگر تیاد این الکی با تنظیمات شما گفتگی بودیم در قبلا هم تنظیمات این مدل گفتگی و قطع میکنم منبع ما را.